бародарон ва хоҳарони азиз ва бародарони ғариб, мо имрӯз як конкурси хеле хуб ташкил кардагем ки мехоҳем ба шумо пешкаш кунем. Ина марҳамат, мо чизҳои призи конкурсмона мегӯем ва пас он ба нав пархаш суҳбат мекунем. Ана бародар, мо сета лапотка дорем, дуташ беӯя, та дигаш боли мени навай. Ана бародарҷон, ана якта тавар дорем, якта кулача дорем, дута ҷорӯб дорем. Ина марҳамат. Бародарҷон, самин главни чизои мо ашмона бураям, ана дута ведро дорем, дута сател дорем, дута дигар ароба дорем. Ишканта беӯвай корои худмона истифода бурдагем, да иш я бор ду бор хай рости шиштагем халос. Короче, иним тари чизо. Шоҳҷоиза. Шоҳҷоиза бародар, рост гуфта шоҳҷоиза мана электропила вақто камка кори худмона бурдагем, я ду бор кори истифодаш бурдагем халос. Ана бародарҷонон, кадоме ки билети зиёд хариданд, марҳан амин дидед ана мира. Бародарҷон, билети зиёд бихар. Ана ми оши чидагия, кадоме ки билети бисёр бихара. Ана ми яшик се оши чидагия, қати ана ми каҷака турба. Ана бародарҷонон, хай шумо чизои призм чизи мо конкурси моро ҳамаашро тамошо кардед. Мана дар инҷо номерои ватсапи ман мебурад. Мана дар инҷа коди Сбербанк. Бародар, шоҳҷоиза ахита. Билети мо ҳамаги 150 рубл аст. Биги скриншот рӯй ки шоҳҷоиза ахита бародар. Ҳаракат кун.